Тими Истиқлол пирӯзии сеюми худро дар Лигаи Наврасони Тоҷикистон пешсаф 2022 миёни бозингарони то 16 сола истиқбол кард. Дар доираи бозиҳои даври чоруми мусобиқа Истиқлол бо ҳисоби 3-0 дастаи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпиро шикаст дод. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи авиатори шаҳри Душанбе доир гардид. Дар дақиқаи 36-уми пайти аввали бозӣ ҳимоятгари дастаи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ Меҳдоди Абдураҳим иштибоҳан тӯбро вориди дарвозаи худ намуд ва бо ҳамин автогол дастаи Истиқлол ба пеш баромад. Дар дақиқаи 65-уми қисми дуюми дидор Ҳабибулло Исмоилов аз ҳайати тими Истиқлол бо голи зебои худ таносубро дуболо намуд. Бо гузораи 6 дақиқа футболбозони мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидасти тезӣ даст заданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин кард. Ҷарима 11-метраро Орионмеҳри Нуриддин бехато вориди дарвозаи рақиб кард. Бо ҳамин тартиб дидори дастаҳои мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ва Истиқлол дар доираи рақобатҳои даври чоруми Лигаи Наврасони Тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 16 сола ба анҷом расид. Пас аз ин пирӯзии дастаи Истиқлол бо касби 9 хол ба мақоми сеюми ҷадвали умумии лига баромад. Дастаи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бошад дар мақоми чорум қарор дорад. бозиҳои дигари даври мазкур бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш дар сафар бо ҳисоби 3-1 Суғди Агро шикаст дод. Хатлон дар майдони худ бо ҳисоби 5-1 бар дастаи Суғду дастболо шуд. Дастаи Урзуи Шаҳринав як голи беҷавоб ба дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш зад. Паншер бошад дар майдони худ бо ҳисоби 3-2 бар мактаби варзиши шаҳри Кӯло пирӯзӣ ба даст овард.